салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайру шодӣ бошад. духтаро бозам навори ман мебошад духиё дар хона. духтаро идата дубай несте хайр роз мефаҳмонам. ина духтаро ҳаятӣ омадагиай духи мардона метунем барои падаро, додаро, акоҳотон, шавҳаротон туҳфа бигирен духтаро. лекин духтаро оригиналаш буш аҷоибот хушрӯай. хадам рости дар хона шавҳарам гуфтам ай ҳамаи духи сода баре. Ҳама духиро аз ранги чӣ борин як тараф монда ҳамиро истифода кардем. Буш беҳад махушон шуд. нархи ё духтаро 180 сомонӣ. нархи ино бори ё духтаро кам мондаги ё рости сеташ даставка додона мондаги моз додона дорем. урам 180 сомона то ҳоз додона ҳастай то 5-6 рӯз дигара бо бояд биёя. ин ҳаяти оригинал духтаро ма пучоқошо давно кушодам. рости видео инстаграм кардам. ина духтаро нерам оригиналаш ранги дига сайто 350 сомонӣ ҳамаш як чизан дубликатча духтаро тест мефаҳмонадам. баъди Виктория Секрет омада духтаро распродажа нархи ё духтарои хушрӯ 100 сомонӣ рома даставка дорем духтаро. и бабичка да гарданаш як кушодем. ина духтаро ирам аҷоибот хушрӯ буш хушрӯя ма бишаб шумо намефаҳми аниқаи ё духтаро 100 сомонӣ ина ё дар распродажаи ман. ина духтаро дуемаш шамекшон 100 сомонӣ духтаро. лекин бу ирам рости хеле хушрӯакай брор мешад. буишам аҷоибот хушрӯай. ганда рости болаззатай буш. ирам духтарои хушрӯ ё 100 сомонӣ ё 180 сомонӣ духтаро ҳаяти оригинал шазатон. метонем туҳфа бигирем барои ҳама хонаводатон. даставкаомон ҳаст духтаро. ватсапм дар экран ҳаст. марҳамат карда нависен. тарзи даставкара пурра карда ватсапда мефаҳмонам. духтаро аю кам монда хилос бо мешавад ба наздикӣ. боқи сарбаланду хонаобод бошед.